Алло. Алло. Салом алейкум. Салом алейкум. Марҳамат, бародар, дар пахши мустақимӣ. Бори дигар салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамоми тамошобинон. Бародар, ман гуфтанӣ будам, ки барои мардум гуфтанӣ будам, ки мардум камтар огоҳ бошанд. Э мардум, ҳами шумо худтон камтарак фикр кунед. Ин ҳами Эмомалиро қатъи ҳами ҳукуматдоро полни қатъи ҳами оила койлаш Худованд як намуди задагие, ки ира Худованд барои мо мардум нишон додесай, барои мо мардуми мазлум хеле нишон додесай, ки бинен, ина ҳами одам инами зулма кардесай, киштесай, тирма кардесай бегуноҳора, ҳақа хӯрдесай, фурӯхтесай. Худованд як намуди ӯра задагие, ки худаш намефаҳма. Ина ҳамияй задани Худо. Задани Худо ин неста, ки хонаву дарта бигира, мақсад камбағала куна, ин не. Задани Худо ана ҳамияй, ки заданет мекунад, дига ёди Худоро намекунад. Оиди мавзӯъ, бародар, ягон пешниҳод, ягон гуфтанӣ дорӣ дар бораи саҳмия, ГЭСҳо? Чӣ хел мардума фиреб кардан, саҳмия гирифтан, ай мардум, яъне пул додан мардум, саҳмия, қоғазҳои холӣ харидан. Қоғазҳо куҷо дай? Кай саҳмияҳои вора бармегардонанд, пулша ё ки фоидаша? Ё ки ГЭСҳое, ки дорем, 56-та ГЭС, ӯ барои киранд? Ба Афғонистон мефурӯшанд, ба Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистон барқа мефурӯшанд, дар мардуми мо шумо наметаҳанд. Вазирҳо барқ доранд, авлодои Раҳмонов барқ дорад, раисо барқ дорад, дар мардум ян мегӯянд, ки оби Норак кам шид, ҳаво хунукай. И баҳонаошо намегзарад. Рост, и ҳама саҳмияи ҳамашон кори худшон, ҳама дурӯға, просто мардума фиреб мекунанд, ака, ҳами пулшона мегиранд, тамом. Беномусо, даюсо пули мардума мегиранд, ҳаққи мардума мегиранд, хонаву дари мардума мегиранд, ака, барои худшон туша кардестиян. Тушотон торнаму дари қабтона намера, беномусо. Иншоалло, пирӯзӣ аймоай, э чокмусо, пирӯзӣ аймоай, иншоалло. Рӯзе мешава, иншоалло, рӯз наздикай. Аллоҳ рӯза, иншоалло, ба мо мерасона, иншоалло. Шумо ҳукуматдоро, чопнусо, Эмомалӣ, аввалиш ту вақте президент шидӣ, инами миллати тоҷик ту қасам хӯрдӣ, аввал ба номи Аллоҳ ту қасам хӯрдӣ. Иншоалло, гапҳои ман ба ӯ мераса. Ту аввал ба номи Аллоҳ қасам хӯрдӣ, баъд ба шири модарат. Ту аввалш ки ӯ шири модарат хӯрдаи қасамду ширк буд, ба Худо ширк овардӣ. Пас барои чӣ ту имрӯз мардума муҳоҷир кардаӣ? Зано муҳоҷиране, зано. Марг ба тори президентаму, ба тори ҳукуматдоротаму дигатам. Ман барои амрӯзтона қатъи кор бортонӣ. Так что, бародаро, мардум, бедор шавем, камтарак бедор шавем, ай Худо тарсем. Пайғомат расид, бародар. Бародар, пайғомат расид. Дигар рост дигар хай мо, аку бародар, мо ҷавонем, мо зе хун дар ҷӯшай бешхӯй. Инами ҳар рӯз ма ҳами гирияи модароро мебинем, охи асабон вайрон мешавам. Бале, Худо нигаҳбон, бародар, бо тамос даҳем. Боши, ҳазор раҳмат. Хоб, хеле ҷавонҳои боғайрати нотарс зиёданд, зиёданд, ки нави Раҳмонов навора асабӣ мекунад, бигем, ки аярӯига возбуждать шон мекунад.